салом дӯстон, шумо дар шабакаи Корвони Умр қарор доред. Бо шумо ҳастам Абу Мудассир. Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки наворо то охир бо диққат хуб гӯш кунед. баъдан ба ёру дӯстони худ бирасонед ки ин хабар бар ҳамон шахсиятҳое ки шиноснома, яъне ки паспорти русӣ доранд, пеш аз оғози ҷанг гурехтанд ё ин ки ба ватанҳои худ Ӯзбекистон, Тоҷикистон ва бар давлатҳои худ рафтанд. бинед нисбати онҳо чӣ чораҳо андешида истодааст. мардоне ки аз заиф будани мардонагии худ азият мекашанд ва мехоҳанд ки зудтар аз ин беморӣ халос шаванд. пас мушкилии ҳамаи мардҳо ҳал шуд. Экуминия паста барои бемории простатит, барои хуногирифтагӣ ва мардонагиро боқувват карданд. Самиуван барои бузбалашавӣ ва фарбеҳшавӣ аз 10 то 15 вес. Фатзор касоне ки мехоҳанд худашонро хароб карданд аз 10 то 15 рӯз. Маз барои соати ҳамхобагиро дароз карданд аз 20 то 45 дақиқа. ҷавонҳое ки мехоҳанд риш бароранд ва шахсоне ки бӯи сарашон мерезад, миноксидил натиҷаашро дар тӯли 3 моҳ мебарорад. ширкати доруҳои гиёҳӣ ҳамроҳи шумост. ба тамоми шаҳри Русия дастафка дорем ва касоне ки мехоҳанд ай метро дастарс кунанд, пас то метро дастафкаи мо бепул аст. хуб дӯстони азиз, дар ҳама сомонаҳои иҷтимоӣ ва дар байни мардум хабаре ҳаст ки ҳар шахсиятҳое ки шиносномаи русӣ доштанд, паспорти русӣ доштанд, яъне ки гражданство яъне ҳамин Русия буданд, вақте ҳангоме ки ҷанг оғоз шуд, онҳо гурехтанд, онҳо ба сафар ба давлатҳои худ карданд. аллакай дар Федератсияи Русия тасдиқ ба ҳамон шахсиятҳое ки на онҳо рафтанд, балки онҳо ҳамин ҳолатро диданду тарки Русия карданд, яъне ки гурехтанд. аллакай ин қонун ва ин пурсупорс дар ҳамин давлати Федератсияи Русия мега байни одамо аллакай авҷ ёфт, ривоҷ ёфта истодааст. аз ҳамон шахсиятҳо пурсида мешавад ки касоне ки паспорти русӣ доранд, мепурсиданд касоне ки гурехтанд, мегуфтааст ки барои чӣ гурехтӣ, барои чӣ ту вақте ҳамин ҷанг оғоз шуд ту сафар ба давлати худ кардӣ. онҳо бояд ягон ҷавобе ба ин суоли онҳо диҳанд ё ин ки ягон воқеаеро гӯянд ки дар ҳақиқат исбот карда тавонанд. бубинед ки ҳамон шахсиятҳо ана ҳамин давлат, ана ҳамин мардуми рус ва ҳангоми ана ҳамин ҷанг чор карданд. ва Ӯзбекистон ва Тоҷикистон меҳмонхонаҳо пур аз меҳмонҳои рус шуданд. аммо ба инҳо чора намеандешанд. ба инҳо чора андешида намешавад, танҳо ҷарима карда мешавад ки ту чаро гурехтӣ. аммо ҳамон шахсиятҳое ки шаҳрванди Русия гаштанд, мардуми тоҷик бошад, мардуми ӯзбек бошад ва дигар мардуме ки шиносномаи русӣ гирифтаанд, аз онҳо мепурсиданд ки барои чӣ гурехтӣ, то ягон причина онҳо дарёб кунанд. мегӯянд ё аннулироват мекунанд ё набошад ҷаримаи сахте бар инҳо карда мешавад. ана оқибат. ин бадбахтҳо ана ҳамин хел истифода мебаранд мардумро, на ин ки мардуми тоҷикро, балки ӯзбекҳоро, қирғизу қазоқҳоро ва баъдан Азарбайҷону Армяну дигар давлатҳоро низ. огоҳ бошед.